салом тамошобинони азизи канали мо, хеле шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва дар имрӯзаи видео ман мехоҳам ба шумо намин намуд камераҳои наблюденияро барои хонаҳо, корхонаҳо нишон диҳам. Ана ин намуд барои берун 125 сомон, ана ин намудаш барои дохили хона ё ин ки корхона. Инам 125 сомонай. Инода мисол амина 2 мегирад, 4 мегирад ё 1 мегирад. Донаш ҳамиқа нархай, мисол як донаш 25 сомон, 1 мегапикселай. Анаи база дора, базаш 350 сомонай. Баъд шумо гирифта дар база, мисол ами вая пайваст мекунеду мониторда, баъдан ами камераи шумо ҷобаҷо мешава. Хулоса мо ҳисоб кардем, агар камераи нағзгирӣ, монитор агар аз хитон бошад, 2 камера, база, блок питания, ҳамаш 1000 сомон қариб мешава. Ва ёи нағзиш, сифатҳои нағзиш. Инаи блок питанияш ҳастай, аз анами 150 сомон сар мешава. Иҷост ки дискай дӯстони азиз, аз 150 сомон сар меша, 500 гигабайтаяй. Бо дора блок питанияошон боша аз 65 сомон оғоз меёбад, нархи фурӯшуш дар бозор. ҳозир ман якчанд чизое ки нишон метиҳам, ана марҳамат и блок питания. Якчанд чизое ки ман нишон метиҳам, ҳамаша аз корвон якум дарвоза ба навор гирифтагиам. Касое ки мехоҳанд, марҳамат, равед дар уҷа ҳамаи ами запчастҳо барои камераи наблюдения, барои мисол телефону дигар чизо арзонай. Набинед чӣ қадр тоза буд камераошон. Мисол дар вай дурам шумо тамошо карда метавонед. 920 сомон 16 гигабайт и U5 бинед. Huawei U5 16 гигабайтай памяташ. Ҳозир бо дигар шама шумо нишон метам. И аз магазини Huawei ба навор гирифтаистам. Дуюм дарвозаи корвондаяй. Ҳамин мағоза. Ана бинед U5 пира бинед 1200 сомонай нархаш, 32 гигабайтай памяташ. Ҳамин Huawei беҳад камераошон тозаи хушрувай, ҳангоми видео кардан, сурат гирифтан. Марҳамат, агар касое ки мехоҳанд ба ҳамин мағозаи Huawei дар назди дуюм дарвозаи корвон омада харидорӣ кунед. Ана Honor 9X бошад, 2100 сомонай, 64 гигабайт памят дора. Ино чӣ хеле ки медонед, ҳамашон отпечаток ва ёшон беҳад хушрӯ. Анаи функсияҳоро кадомеш касе ки мефаҳма, марҳамат бина. M21 дӯстони азиз 2300 сомонай, 64 гигабайт памят дора. Марҳамат, тамошо кунед. Samsung M21 чӣ хел хушрӯвай. Ана бо M21 A21s 1800 сомонай, 32 гигабайт памят дора. Ям ами Samsung-ай. Samsung M31 2900 сомонай, 128 гигабайт памят дора. Дӯстони азиз, касое ки телефон хар ҳастед, марҳамат, тамошо кунед. бисёриҳо менавистанд ки телефонҳоро ба навор бигиред. имрӯз ки вақти шид, марҳамат, ина бинед. A51 2600 сомонай, дӯстони азиз, 64 гигабайт памят дора. Samsung-ай. Инчунин A71 ҳозир ман шумода пиратар нишон метиҳам. Касое ки мехоҳанд, бо нархи навои урам фаҳмед ва баъдан омада харидорӣ кунед. Набинед A51 бинед 64 гигабайта будай. Бисёр функсияҳои нағз дора. Galaxy A01 960 сомонай, дӯстони азиз, вай 16 гигабайт памят дора. На марҳамат, касое ки мехоҳанд аз инаш харидорӣ кунанд. A01 960 сомон нархаш. чӣ хеле ки гуфтам, дар дуюм дарвозаи корвон, амин мағозаи Huawei дар амин назди дарвозаи дуюм қарор дора ин магазин. ана дӯстони азиз, A71 3800 сомона, 128 гигабайт памят дора. И бисёр камерашам вайшам хушрӯвай.
ҳам камераш ҳам батареяш қувваташ хушрӯвай ҳама тарафа. Ина марҳамат бинед 4 камера гаяй спичкаш бояй парашай. касое ки бо пуратар мефаҳманд, мисол бисёртар бародарони азиз мефаҳманд ин чизора, марҳамат тамошо кунед. Redmi 9 холиш дӯстони азиз 1400 сомонаи 64 гигабайт памят дора. И Redmi 9 холияй. Redmi 9 Note ҳаст, ман шахсан истифода мебарам. Беҳад хубай ва 128 гигабайт памят дора. Нархаш 2000 сомонай. ана марҳамат ози бо Redmi 9H ҳам ҳастай. шам нишон метиҳам дӯстони азиз. баъдан ки харидорӣ кардан хоҳед, метавонед ки омада аз анамин мағоза аввал бинед, баъдан харидорӣ кунед. Ино гарантия доранд. як рӯз бо мапратар агар имконият шава, бозам ми телефонара ба навор мегирам. ана марҳамат Redmi 9A 1210 сомонай, вале 16 гигабайт памят дора. касое ки мехоҳанд аз ин намудаш бигиранд, бинанд. боз оз якчанд телефонои хурдака ки арзона ман нишон метиҳам. барои мисол хона касе харидорӣ кардан мехоҳам, марҳамат ана бинед Nokia 350 сомона ҳастай. инчунин Nokia 260 сомона ҳастай. афсус моделҳои инора ман намедонам. ҳамхе нархошаш мода гап мезанам. ина Fly 250 сомон дӯстони азиз. чӣ хеле ки мегӯем анамин кнопкагиё бисёртар барои мисол падару модар мегиранд аз ино. 150 сомона Fly бо ин намуд ҳастай. ёра рости беҳад батареяшон нағзай. мисол чанд рӯз қариб ами як заряди мондагӣ мебара батарейкош. тамошобинони азиз, рости бисёриё мепурсанд ки шумо ба чӣ телефон ба навор мегиред. аввал мо анамин телефони Mi Max кати ба навор мегирифтам. дар уҷа беҳад микрофонаш мада писанд буд, вале камераш тоза набуд. ҳозир боша чӣ хеле ки бисёриё медонанд, ҳозир ман Redmi 9 Note кати ба навор мегирам. беҳад камераш тозаяй, хушрӯвай, вале мисли и Redmi Mi Max баланд нестай овозаш. ҳангоме ки ман анамин монтаж мекунам, мисли анамин телефони пешинам, мисол овоз баланди хушрӯ намерава. марҳамат бинед чанд касо пурсон шуда буданд. барои аввал ман нишон додам ки кадом телефон кати ман ба навор мегирам видеома. хулоса дӯстони азиз, нағз монед, сиҳат бошед.